қисми сеюм. идома. то дарвозаи мактаб ворид шудан ҳарду хомӯш буданд. умед мекушид то ба чашми рафиқаш нанигарад, зеро бо чӣ сабабе аз нигоҳи озмоишткоронаи вай метарсид. ҷамшед бошад чунин вонамуд мекард ки гӯё танҳо қадам мезанад. як лаҳзаи дидору гуфтугӯ бо модари Осман байни онҳо садди чинӣ афрохта буд. онҳоро сарвари мактаб ва Мирзоалӣ пешвоз гирифтанд. нигоҳи муаллими адабиёт гунаҳкорона буду чашмони сурхшудааш гувоҳи бехобиҳояш. бечора виҷдон фақат бегуноҳу шоиронро азоб медиҳад. бо тамасхур аз дил гузаронид Ҷамшед ва пеш аз он ки вохӯриро оғоз кунад, Мирзоалиро ба гӯшае кашид. онҳо чӣ гуфтанд, чаро муаллими адабиёт шитобзада вориди утоқ шуду китоберо барои Ҷамшед овард. барои Умед муаммо буд. баъд вохӯрӣ оғоз гардид. Ҷамшед ки натоқи хубе буд, ҳозиринро зери таъсири суханонаш гирифта хеле аз пешаи сангини рӯзноманигорию нависандагӣ ҳарф зад. 3-4 дона китоби тозанашрашро ҳам тӯҳфа кард. дар фарҷоми мулоқот Ҷамшед пешниҳоде намуд ки боз Умедро ба гирдоби андеша кашид. рӯзноманигор бо эҳсоси ба худ хос гуфт: ман мехоҳам ба хатмкунандагони мактаб суҳбати танҳо ба танҳо дошта бошам, зеро онҳо имсол ба шоҳрои зиндагӣ қадам мегузоранд ва мехоҳанд пайи амалӣ кардани орзуҳои хеш равона гарданд. албатта эшон барои гуфтани ин орзуҳо ба омӯзгорони худ шарм медоранд, вале шояд аз баёни он ба ман истиҳола накунанд. бовар дорам ки маслиҳати ман ба онҳо ба кор меояду баҳри қадами устувор гузоштан дар зиндагӣ мусоидат мекунад. ҳама бо хушнудӣ ин пешниҳодро пазируфтанд, алалхусус хатмкунандагон. сарвари мактаб утоқи корияшро ба ихтиёри Ҷамшед гузошт. хатмкунандагон ворид мегаштанд ва баъди 3-4 дақиқа болидарӯҳ мебаромаданд. охирин касе ки ба назди рӯзноманигор даромад ва хеле дер бо чашмони ашколуд аммо пур аз хашму ғазаб баромад, навраси қадпасти чашмкабуди лапаргӯш бо мӯи зарди баланди шонанадида, рухсораи сафеди беҳис буд. умед ин наврасро нашинохт. аниқтараш ба касе монанд накард, чунки ӯ дар деҳа чандин сол набуд ва кӯдакону наврасонро аз рӯи қиёфа ба ин ё он шахси калонсол монанд мекарду мефаҳмид аз кадом авлод аст. Ҷамшед ҳам дунболаи наврас берун шуд, вале бо кайфияти баръакс, сигор дар лаб ва хандону осуда, гӯё корро аз китфаш гирифта бошанд, болидарӯҳу сабук. онҳо бо омӯзгорон хайрбод карданд ва як лаҳза Мирзоалию Ҷамшед чанд ҷумла миёни якдигар раду бадал карданд. то ба хона тамоми шаб Ҷамшед бо Умед ҳарфе назад, чизе нагуфт. танҳо кадом як суруди дӯстдоштаашро зери лаб тараннум менамуду табассум мекард. шаб онҳо барои бозгашт тайёрӣ диданд. модари Умед ба Ҷамшед савғотиҳои зиёде дод. қуруту кулчаи ширгарм, ҷурғоту равғани зард, зардолу қоқу бодом, пистаю анор, ҳатто ба нею нестони меҳмон нигоҳ накарда гӯшти пухтаи биринҷро ҳам ба сумка ҷой намуданд. ба болои ин модар ба дӯсти писараш ҷомаю миёнбанду тоқӣ тӯҳфа намуд. Ҷамшед аз ин лутфи модар шоду хурсанд сӯи Умед бо овози баланд хитоб кард: ба худо даҳонмазза шудам, ҳар сол меоям. машинаи кабуди «Жигулӣ» аз роҳи танги деҳаи Муаттар берун шуда оҳиста оҳиста ба сӯи Ағба ҳаракат намуд. ҳарчанд роҳи душворгузари Ағба сар шуда «Жигулӣ» ба сӯи Душанбе мешитофт, суҳбати ҳарду қур намегирифт. Умед чунин вонамуд мекард ки гӯё ҳушу хаёлаш ба роҳ банд аст. Ҷамшедро дунёи андешаҳои махшуш перомони 7 рӯзи сафар ғарқ карда буд. дил мехост ба Умед асрори марги Османро кушояд. ақл мегуфт хомӯшӣ авлотар. Ҷамшед чун ҳамеша рӯбарӯ не, балки хаёлан бо рафиқи ҳамсафараш гуфтугӯ мекард. медонӣ Умед, ман то ин дам боре ҳам ба зиндагии шахсии дӯстону наздикон дахолат накардам. аниқтараш метарсам, зеро шатаи ба зиндагии дигарон ворид шуданро хӯрдам. ёд дорӣ зиндагии фоҷиавии журналист Орифи Фарҳодро? ман ончунон ба зиндагии шахсии вай ворид шудам ки ҳангоми ба худ омадам худро пушти панҷара дидам.
не, ман аз он ки он ҳодисаҳои даҳшатнокро бо ӯ паси сар кардам пушаймон нестам. Шояд агар ман бо Ориф во намехӯрдам, вай ҳоло зинда мебуд, мисли як ҳайвони бесоҳиб кушта намешуд ва ҳатто имрӯз баъзе барои ҳабси қотилонаш садҳо баҳона пеш намеоварданд. аммо ман дигар ба худ азм кардам, дигар ба зиндагии шахсию маҳрамонаи касе дахолат нахоҳам кард. ҳар як инсон танҳо зода мешавад ва танҳо мемирад. бигзор бори зиндагиашро ҳам танҳо кашад. дар баробари ин ман метарсам, сахт метарсам ки ворид шудан ба зиндагии шахсии дӯстон боиси ҷудо шуданам аз онҳо мешавад. ман намехоҳам туро гум кунам. умед, мефаҳмӣ? рӯзноманигорони мо то ҳол дар симои якдигар ҳамкасбу ҳамдардро не, душманро меҷӯянду мебинанд, зеро дастнигаранд, зеро онҳое ки ба эшон бурдаи нон мепартоянд ҳаргиз хоҳони ҳамдилӣ миёни онҳо нестанд. ҷудокуну ҳукуматрони қонунро дар муносибат бо рӯзноманигорони тоҷик хеле моҳирона истифода мебаранд. мафҳумҳоеро чун ҳамсол, ҳамшаҳр, ҳамкурс барои эшон ҳамеша такрор мекунанд, вале худ новобаста аз пешшави маҳал гирди ягон хон ҷамъ омада доир ба чӣ гуна идора кардани издиҳоми зиёӣ нақша мекашанд. агар дар марги Ёсуман симои туро, нақши туро намедидам, шояд мисли гунаҳкор ҳоло сари чамбар наменишастӣ ва аз ҳама кашфиёти ман огоҳ мебудӣ. дар оғоз талошҳои туро барои ба ҷустуҷӯи сабаби марги Ёсуман машғул нашудан дилсӯзӣ гумон мекардам. аммо ҳоло не дӯстам. ту то метавонистӣ маро аз кофтукоб боздоштанӣ будӣ. ту аз ҳама воқеа огоҳ будӣ, аммо ҳарфе ба ман нагуфтӣ. вале бояд иқрор шуд ки нақши худро хеле ҳунармандона иҷро кардӣ. дар оғоз нисбати иштироки ту дар ин моҷаро танҳо баъзе лаҳза гумон пайдо мешуд, аммо зуд худро тасалло медодам. байни ману умед рози пӯшидае нест. агар ӯ чизе донад, ҳатман ба ман мегӯяд. лекин мо асроре дорем ки ғайри худи мо онро касе намедонад. ин розҳои гӯшношунидро ҳамроҳ ба гур мебарем дӯстам. гумони ман нисбати ту ҳангоми асоснок шуд ки модари Ёсуман тасодуфан аз тӯи баргузор нашудаат бо духтараш гап кушод. модари бечора хост ки ман туро дилбардорӣ кунам. ёд дорӣ, дирӯз ман бо ту то мактаб хомӯш ҳарфе ба ҳам нагуфта рафтем. ҳангоме ба остонаи мактаб қадамниҳодем, дар мавриди огоҳии пешакии ту аз асрори марги Ёсуман далелҳои раднашаванда доштам. акнун гумону лаҳзаҳои тасодуфӣ ба далел бадал шуданд. якум, дар коргоҳ як рӯз пеш аз омадан ту телефонӣ бо касе аз деҳа суҳбат доштӣ. тасодуфан чанд ҷумлаи туро шунидам. ман медонам ки ӯ ба ту ихлоси зиёд дорад. бигӯ ки ҳатман баъди як ҳафтаи тӯй ба шаҳр меоем. ҳамин ҷой таҳсилашро давом медиҳад. ҳоло ман медонам ки мусоҳиби ту Мирзоалӣ ва гуфтугӯ аз Ёсуман буд. дуввум, шаби аввал дар деҳа ба қавли модарам ман ҷойи хобро бегона кардам, яъне хобам дар ҷои бегона то дергоҳ набурд. дидам ки чӣ тавр ду бор гугирд гиронда соатро дидӣ ва тахминан соати 2 шаб баромада рафтӣ. саввум, бобои Қудратро ту девона гуфтию ман дар аввал бовар кардам, аммо ӯ девона нест, балки каме хаёлпарешон аст. ҷун сателро гирифта барои об рафтӣ, аз Ёсуман гап кушод. ҷумлаи ӯ аз ёдам намеравад. Ёсуманро кадом одами чашмкабуд кушт? марги кабуд дар дасти кабуд. ту ҳам чашмони кабуд дорӣ дӯстам. мӯйсафед он шаби шум туро дида буд ва шояд ҳоло ҳам туро қотил ҳисоб кунад. вале он шаби шум чӣ рӯй дода буд? ин барои ман он замон муаммо ҳисоб меёфт. баробари ба мактаб даромадан ман Мирзоалиро ба гӯшае бурда пурсидам. дар бораи умед ба Ёсуман чӣ гуфтӣ? он хоҳише ки умед карда буд, яъне аз ӯ беҳтар ҳамсар намеёбад, хоҳад ки таҳсил кунад, бояд номзадии вайро рад накунад, ба ҳавою ҳавас дода нашавад, то ки мисли маҳбуба дар зиндагӣ ҳайрон намонад. ҷумлаи охирин барои Ёсуман кушанда буд, яъне апаи ту бева аст ва эҳтиёт шав то бева намонӣ. ин насиҳати муаллим роҳро ба сӯи ӯ барои Ёсуман баст ва ягона илоҷ ифшои чанд калима буд. эй бехабар, ман туро дӯст медорам. инро Ёсумани шармгину мағрур рӯйрост иқрор шуда наметавонист. аз ин ро аз воситаи мукотибаашон
китоб истифода бурд. муаллим гуфта буд ки ҳар як китоби хондаи вайро варақ зада мебинад то хат кашида нашуда бошад. ба ин умед баста Юсман ба Мирзоалӣ ин мактубро навишта иқрор мешавад ки ӯро дӯст медорад. вале Мирзоалӣ ин мактубро нагирифтааст. ман аз Мирзоалӣ пурсидам: воқеан ҳам китоби хондаи Юсманро варақ мезадед? не, ман танҳо ӯро тарсонидам. пас нома ба дасти каси дигаре афтидааст. хушбахтона муаллим кадом китобро кӣ ва кай гирифту кай овард менавиштааст. зуд он китобро овард. рӯзе ки Юсман китобро месупорад, онро Ҷовид Носиров мегирад. аз ҳамон авлоде ки аз авлоди Юсман хун мехоҳанд. ман зуд ҳелаи дигарро ба кор бурдам ки туро ҳам ҳайрон кард. вохӯрии танҳо ба танҳо бо хатмкунандагон. Ҷовидро баробари дидан шинохтам. чеҳраи беҳис, чашмони кабуд. андешаи бобои Қудратро дар мавриди чашми кабуд ёд овардаму дар оғоз аз шубҳам нисбати ту шарм кардам. ман якбора мисле ки муфаттиши таҷрибадор ба ҷинояткори бори аввал ба курсии гунаҳкорӣ нишаста фишор меоварад, ба ҳуҷум гузаштам. аз духтар қасос намегиранд, Ҷовид. ту инро медонӣ? агар ӯ эътирозе мекард, ҳатман суханро ба дигар сӯй метофтам, вале ғайри чашмдошти ман ин лапаргӯш ҳамчунон беҳису ором ба ҷои ҷавоб савол дод. умед нақл кард. дигар кас мебуд, шояд дасту пой мехӯрд, вале хунсардии маро шикастан корест душвор. на танҳо умед, оромона посух додам. арвоҳ хун металабад. шумо инро медонед? медонӣ умед, як лаҳза ман аз нигоҳи ин чашмони кабуди беҳису сард тарсидам. чизе гуфта натавонистам. хаёл кардам ҳоло мехезаду пахш мекунад. ӯ бошад оромона ҷавоб дод. ман ҳар шаб Сокинаро хоб мебинам. вай дар даруни оташ месӯзад. маро арвоҳи ӯ то марги Юсман ором нагузошт. ҳоло хоб намебинам. хунро бо хуншӯӣ арвоҳ дигар безобита намекунад. муддате чунинам намуд ки пешороям Ҷовид хонандаи синфи 10 не, балки марди баркамолест, аммо барои ман муҳим ҳақиқатро пайдо кардан буд. ман ҳама воқеаро медонам, Ҷовид, вале ту ҳамашро аз оғоз қисса кун. ман ба касе нахоҳам гуфт, чун мард қавл медиҳам. ба ман фоҷиаи Сокинаро ҳанӯз мактабхон набудам ки бобоям нақл карда буд. авлоди низомро чашми дидан надоштам, махсусан Юсманро. ҳар як ҳаракаташро, ҳар як суханашро аҳамият медодам. медонистам ки Гулноз мехоҳад ӯро янга кунад, аммо умед бо апаи Юсман, Маҳбуба замони Лайлию Маҷнун буданд. ба ин хотир Юсман ҳаргиз намехост зани умед шавад. вай муаллими адабиёт Раҳимов Мирзоалиро дӯст медошт. ман дидам ки чӣ тавр мактубро даруни китоб монда ба муаллим дод. зуд дар танаффус назди Раҳимов рафта он китобро гирифтам. номаро зуд аз ёд кардам. вақте аз дарс ҷавоб шудан, ҷумлаҳои онро ба Юсман такрор кардаму гуфтам ки номаро ба акааш Бахтиёр медиҳам. гирья кард. шарт мондам. шаб соати 2 назди хонаи Қудрат ба мулоқот мебиёӣ. ҳарфе нагуфту рафт. шунидам ки умед ба деҳа омадааст. ба Гулноз гуфтам: имшаб бо янгашавандаат соати 2 дар назди хонаи Қудрат мулоқот дорем. гӯй ба тамошо биёяд. ман медонистам ки ҳатман Гулнози Лақӣ ин хабарро ба бародараш мерасонад. хонаи Қудрат ба хонаи Юсман наздик буд. он шаб маҳтоб равшанӣ мебахшид ва ман умедро дар кунҷи хона дидам. духтар омад. ман лаҳзаи ӯро ба оғӯш кашидам. муқобилат накард. умед ин ҳолро диду рафт. Юсман сояи ӯро дида пурсид: вай кист? шавҳаршавандаат. имшаб ман вайро ба тамошо даъват кардам. гуфтам ман. Юсман бо тамоми қувва барои ман шатъе фароварду гирён сӯи хонаашон шитофт. танҳо ҳамин лаҳза дидам ки Қудрат ҳам аз дур ин манзараро назора мекунад. дигар илоҷе набуд. ман ҳам ба хона рафтам. агар он шаб Юсман худкушӣ намекард, баъд чӣ кор мекардӣ? дар деҳа овоза мекардам ва номаро ба бародараш медодам. ту виҷдон надорӣ, Ҷовид? арвоҳ хун металабад. хун. Ҷовид гирён бархосту рафт. ана ҳамин гуна қисса умед. бечора Юсмани бадбахт. вале ту ҳам бегуноҳ нестӣ, дӯстам. ту ҳам фарзанди ин деҳ. гарчи 15 сол боз дар шаҳр зиндагӣ мекунӣ, алами висоли Маҳбубаро аз Юсман гирифтанӣ будӣ. як духтари нозанини мазлум қурбони қонунҳои нонавиштаи деҳа гашт. ин худкушӣ набуд, дӯстам. ҳайф, сад ҳайф.
ҷамшед, мо гумон доштем, ки дар деҳа дам мегирем. Рафиқаш риштаи хаёлашро канд. мо баъди мурдан дам мегирем. ману ту барои зиндагӣ якрангу ором офарида нашудаем. агар мушкиле надорем, худ барои эҷоди ин мушкил ин ғусса мекушем. андешаи ҳакимона гуфтӣ. ин андеша моли ман нест умед. андешаи дигарест, ки ба мо созгор меояд. охир ҳама чиз такрор меёбад. таърих, қисмат, рӯзгор, қонунҳои ҷангал. қонунҳои ҷангал гуфтӣ? яъне хунро бо хун мешӯянд. зеро арвоҳ ором намегузорад. умед бо табассуми талхи маънидоронае ба ҷамшед нигарист ва ҳарфи дигаре сари ин мавзӯъ ба ҳам нагуфтанд. душанбе соли 1999. интиқоми арвоҳ. детектив. муаллиф хуршеди атовулло. қироати дилшоди раҳматулло.